Абдуллоҷон созӣ хубӣ. Айна дӯстони гиромӣ, кадоме дамо тоза подписатсия кардагиай интизорай наворҳои дар бораи Абдулло Умбапе. Хушбахтона имрӯз соати 8:30 ба фикрам парвоз, соатҳои 6:30 гидета регистратсия сар мешава Алмато. Баъд фардо яъне пагоҳ ай Алмато, Истанбул, баъд ай Истанбул Мадрид. Бачаҳо догу бошен дар ҳаққаш. Ҳами меҳнат кард, хела азоб кашид. Чанд сол шид Машҳадӣ? Зиёда аз 7 сол, қариб 8 сол шид. Бачаи мардак меҳнат кардистай. Худованд қувваташуда беғиболаш накунад, дуо метем ҳама каса соғ саломат бирав бираса, давлати бегонаам боша. Зиққам мешай ба фикрам дар муддати 1 моҳ неки сабр кун, натиҷа нишон битем барои бачаҳо, як мотиватсия барои варзишгаро, барои навичокҳои футбол дар ҷумҳури кадоме машқ тамрин мекунанд. Ин ҳамин худат барои ҳамиҳо як мотиватсияи тайёрӣ. Ту соғ саломат бара. Иншолло ки умед дорем ай ту ки дуюм этапшам мегзарӣ. Хотиррасон то мекунам дӯстони гиромӣ, якум этапа гузашт бо с отличием, яъне гета 80 одам 3 кас футболка доданд. Футболкаи поощрения буда. Мақсад дастгирӣ кардан бо агентҳо чун айсуби чун. Догу ҳастем дар ҳаққи ту. Сиҳат саломат рафтӣ ба сари баланд. Оли испанский хондестӣ курсода шаво трансляцияда. Точно хай камам боша фаҳмидестӣ. Сарта хам ку чизе ки дар инҷа омӯхтӣ дар оҷа нишон битем. Айли муваффақият, бурдборӣ. Бо чи ягон чи гуфтанӣ барои подписчикои Наврасон? Фақат дуо кунед дар хун. Саломат боша. Ин ҳамин хеле дӯстони гиромӣ, ҳар яктаи шумо шанс дорем. Барои ҳамон ози насиб боша бизана бирава, бибинем натиҷаша нишон бита шурӯъ. Кадомед маҳорат доред, ман мисол метавонам ки барои ҳамин агентҳое ки қатъи Абдуллоҷон ҳамкорӣ карданиянд, омодаам барои ҳамо шуморо пешкаш кунам. Ҳамин хел астай. Абдуллоҷон муваффақият, Худованд нигаҳбон боша, соғ саломат бирах, соғ саломат биё. Фаромӯш накун ки дар инҷа не только падару модарат, не только мураббит, не только ма, балки инҷа ҳамаи ту натиҷа мехоҳанд. Ҳама мисол тура мешиноса, барои ҳам қадар натиҷа фақат. Аввалаш соғ саломатӣ, баъд натиҷа. Хоб, Абдуллоҷон, худо нигаҳбон бошад. Расидӣ ҳатман бо дар ватсапи ман бинавис. Майлаш?